салом мухлисон ва дӯстдорони олами савту наво. инак шумораи нӯҳуми рӯзномаи навбатии даври аввали шоу барномаи озмунии Парвинро аз телевизиони Баҳористон манзуратон мегардонем. Бинандагони азиз ва мухлисони гиромӣ, тавассути рӯзнома шумо имкон доред ки боз бо якчанд иштирокчиёни лоиҳа ошно шавед. ин навбат шоу барномаи озмунии Парвин дар кохи фарҳанги шаҳри Ҳисор бо иштироки наврасони соҳибистеъдод баргузор гардид. инак якчанд маълумот доир ба иштирокчиёни навбатии лоиҳа. манижа, шумо чанд муддат аст ки дар мактаби мусиқии шаҳри Ҳисор ба номи Саид Ҳамроев таҳсил мекунед? ман тури 2 сол мешавад ки дар мактаби мусиқии мазкур таҳсил менамоям ва устоди ман муқим ва мӯътабар ва Ҳалимов Мирзо дарс медиҳад. саломат бошед. дар як рӯз чанд соат машқу тамрин мекунед? ман дар як рӯз зиёда аз 3 соат машқ менамоям. хоб ҳамин дарсҳоятон ба дарсҳои мактабӣ халал намерасонад? ман кӯшиш менамоям ки ҳам дарсҳои мактаби миёнаро хуб тайёр намоям ва ҳам дарсҳои мактаби мусиқиро ҳам хуб иҷро намоям. барои иштирок дар лоиҳаи Парвин тайёрии ҷиддӣ дидед? бале. хоб медонед ки инҷо ягон ҷои тарсу ваҳм нест, ҳамин тавр не танҳо баромада ҳунари худро нишон медиҳед. манижа Норова дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 шаҳри Ҳисор таҳсил мекунад. манижа ба санъат шавқ дораду маҳорати овозхониашро дар мактаби санъати ба номи Саид Ҳамроев низ такмил медиҳад. ба ӯ нозукиҳои сарояндагиро устодаш Мӯътабар Муқимова меомӯзад. маҳз меҳри зиёд ба санъат доштанаш буд ки манижа иштирокчии шоу барномаи озмунии Парвин гардид. бинандагони гиромӣ, шоҳуҷаҳон ба лоиҳаи Парвин аз ноҳияи Шаҳрина омадааст. шуморо хуш омадед мегӯем. саломат бошед. шоҳуҷаҳон, шумо гуфта метавонед ки лоиҳаи Парвин барои шумо чӣ гуна лоиҳа аст ва чӣ сабаб шуд ки масалан ба ин лоиҳа омадед? лоиҳаи Парвин лоиҳаест ки наврасон ҷавонони лаёқатмандро рӯи кор меоранд ва сабаби омадани ман ҳам дар ин ҷода мебошад. ҳар як нафари санъаткор дар ҳамин озмунҳо дар худ мехоҳад санъати худро, яъне ҳунари худро санҷад ва ман ҳам хостам ҳунари худро дар ин ҷода санҷам. албатта мехоҳед муваффақ ҳам шавед, ҳамин тавр не? хоб, имрӯз дар кадом жанр шумо суруд месароед? яъне айни замон ба саҳна баромада кадом сурудро мехонед? ман имрӯз тасмим гирифтам ки дар жанри шашмахон суруд сароям ва бо номи суруди тановор хостам рӯи саҳна бароям. хоб, дар жанри эстрада ҳам суруд месароед? бале, дар якчанд озмунҳо иштирок карда ҷойҳои намоёнро ишғол кардам аз жанри эстрада. Шоҳҷаҳон Ашуров хонандаи синфи нуҳуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 ноҳияи шаҳри Нав мебошад. ӯ ҳамзамон дар мактаби санъат машқи овозхонӣ мекунад. Шоҳҷаҳон иштирокчии озмунҳои зиёдест ва соли 2017 ғолиби Бӯстон гардидааст. устоди Шоҳҷаҳон Хусрав Муҳиддинов мебошад. ман дар баромади ин ду ҷавоне ки имрӯз пеши мо ҳунарнамоӣ намудам бисёр як қавии иродагиро дидам, ҳис кардам дар садоҳои онҳо, дар чеҳраҳои онҳо. аллакай маълум аст ки онҳо ба ин озмун хуб омодагӣ дидагӣ ҳастанд аниқтараш. ман алал хусус бо устодони ҳарду инҳо шинос ҳастам, медонам, итминони пурра дорам ки устодони инҳо албатта инҳоро ба як сатҳи баланди касбӣ албатта омода мекунанд ва ман дар вақти сурудсароидани Шоҳҷаҳон ба манижабону аҳамият додам ки чӣ тавр бо як дили пур, бо як қалби пур аз санъат, пур аз меҳр ба ҳамин касб
پذیرایی میکنند همین رو و به خود باوری دارند بر زمین. من تشکر میگم دختر جان برای آن همین ایستادگری توی که مثلا در اینجا ایستاده با رقیب خود این خیلی خوب اون رو پذیرایی میکنی و من امید کلان دارم که در آینده هنرمند خوب از چهرهت معلوم است، از قد و قامتت معلوم است، صدای بی‌نهایت خوب داری. در خلاصه بهاگذاری گویم اگر هر دوی همین حوضخانه را توصیه میدادم که به دیگر دور دعوت کرده شوند. آوازی شما به هر دو اشتراک چید. بله. барои ба муваффақияти ноил гардидан шахс бояд дар ҷое наистода ҳамеша дар ҳаракат бошаду аз пайи амалӣ намудани орзуҳояш бигардад ва бо саъю кӯшиш бо иродаи қавӣ ва меҳнату заҳмати худ дар ҷомеа мавқеи худро пайдо намояд. бинандагони азиз, ин лаҳза мегузарем ба қисмати дигари озмун, яъне ба жанри навозиш ки ду наврас маҳорати навозандагии худро дар шоу барномаи озмунии Парвин пешкаши мухлисону доварон гардониданд. муҳтадо, шумо чанд сол шуд ки ба навохтани най масалан машғул ҳастед? 5 сол. 5 сол. хоб, аввалин бор навохтани ин асбобро ба шумо ки ёд дод? устодам Хомро Тағоев. устодатон. хоб, ба ғайр аз ин асбоби мусиқӣ дигар асбобҳои мусиқиро навохта метавонед? бале. кадом? доира, дабал ва карнай ва ғайра. хоб, аз ҳама хубтар найро менавозед ё ин ки масалан карнайро? найро. найро. аз ҳамин сабаб ман тасмим гирифтам ки дар лоиҳаи Парвин ба ҳамин асбоби мусиқӣ най иштирок кунам. саломат бошед. мушкил нест навохтани ҳамин асбоби мусиқӣ? осон аст. хоб, вақте ки ба деҳот меравед ҳамроҳи худ ин асбоби мусиқиро мегиред ё на? бале. албатта ки ба деҳот меравам, ман бо худ наи худро мегирам. дар деҳот албатта илҳоми ман пайдо мешавад. муҳтадо раҷабзода хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 24 шаҳри Ҳисор мебошад. ба ӯ навохтани созҳои мусиқӣ хеле писанд аст. аз ин рӯ муҳтадо низ дар мактаби санъати ба номи Саид Ҳамроев тамрини созҳои мусиқӣ мекунад. муҳтадо дар чорабиниҳои фарҳангӣ ҳамеша иштирокчии фаъол аст. абубакр, шумо айни замон ба саҳна баромада ҳамин навозишро иҷро мекунед? барои омода намудани ин навозиш чӣ қадар машқ кардед? ман бо ҳамроҳи устодам Хомро Тағоев хеле зиёд машқ кардаем. хоб, албатта боварӣ дорам ки навозишҳои дигарро ҳам омода кардед, ҳамин тавр не? агар аъзои ҳакамон масалан аз шумо хоҳиш кунанд ки дуюм навозишро иҷро кунед, ҳамин тавр не? албатта ман хеле навозишҳоро бо ҳамроҳи устодам тайёр кардаем. яъне якчанд навозишро. шумо рақибатонро мешиносед? бале. аз ҳунари ӯ ҳам бохабар ҳастед? аз нигоҳи худатон шумо хубтар менавозед ё ин ки? ҳоло намедонам, вале якчанд дақиқа пас маълум мегардам. иштирокчии дигар дар жанри навозиш ин Абубакр Ёров аст. Абубакр низ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 24 шаҳри Ҳисор таҳсил мекунад. устоди Абубакр Холмурод Тағоев мебошад. мақсад аз иштирок намудани Абубакр дар шоу барномаи озмунии Парвин истеъдоди худро манзури тамошобинон гардонидан мебошад. من با شما چی میگفتنیم؟ با مهتدو بسیار ناز برای صنف 5 این اون معنا رو ندارد که تو امروز اکنون در صحنه برآمده نه نواختی، حاضر تو سر کردی، حاضر
қадамои аввалини ту беҳтарин тарзи навохтан, тарзи доштани асбоб. Раҳмат ба устодат. Ман як чиза фақат ба ту тавсия доданиям ҳамчун найнавоз мутахассис. вақте ки зинда менавозӣ бисёр аҳамият барои гирифтани нафаса бояд дониста дар куҷо гирифтан ки ҷумла канда набиёяд. оҳанг яъне канда набиёд. ҳамина бояд ҳатман ту бисёртар гамма машқ кунед. яъне гаммаҳои ля мажор, си бемол мажор, ми мажор, ҳамин гаммаҳоя чӣ қадар технически машқ кунед то даврае ки ҳозир бо шумо оянда ба мактаби мусиқӣ меравед, оянда ба омӯзишгоҳои мусиқӣ меравед, ба консерватория доим шабу рӯз машқ кунед. барои шумо муваффақият ман барои шумо овоз медиҳам. оянда ман шуморо дастгирӣ мекунам. барои Абубакр гуфтаниям, барои шумо ҳам бародари азиз, бисёр хуб ҷуръат кардан баромадан дар саҳна зинда навохтан ба асбоби най, асбоби бобигии тоҷик най, ин як худаш уже қаҳрамонист. барои зинда навохтанат ба он ҳамроҳе ки ту ҳамроҳи ту дастгирӣ кард доирачӣ, ба онам ташаккури зиёд. ба ту ҳам кӯшиш кун бисёр чизои техникиро бисёртар навозӣ. ҳозир ту ҷавонтар ҳастӣ нисбат ба муҳтадо. ман ҳозир гуфтаниям ки навохтани ту ягон камбудӣ нисбати муҳтадо надорад. лекин ҳозир ту ҷавонтар ҳастӣ, бисёртар боз машқ кун. оянда ман фикр мекунам ки беҳтарин навозанда мешавӣ. ман ҳарди шуморо дастгирӣ мекунам. ба ҳарди шумо муваффақият барори кор. овози шумо ба ҳардушон ман мехоҳам ки хай дастгирӣ кунам. нисбатан гуфтам дар инҷо дар сараввал барои муҳтадо машқ кунӣ. агар оянда бисёр агар ба шарте ки машқ кунӣ, машқ накунӣ, агар хел мактаба тамом кардам, гуфтам мактаби мусиқӣ партои оянда коро наз намешавад. барои ту барори кор, барои оянда, барои пешрафтан ман нисбати ту баҳои баландтар мемонам. яъне баҳои шумо ба муҳтадо вале Абубакрро дастгирӣ мекунед. дастгирӣ мекунам. бале. ирода ба лоиҳаи парвин хуш омадед. ташаккур. хуб имрӯз ин либосҳои зеборо пӯшиду боз зеботар шудед. хуб бо ин либосҳо кадом рақсро иҷро мекунед? имрӯз ман дар лоиҳаи парвин тасмим гирифтам ки рақси мастиёиро иҷро кунам. офарин. шумо дар ансамбли ғунча рақс мекунед, ҳамин тавр не? бале. хуб муаллиматон ки аст? муаллими рақсамон Муродов Ваҳрулло мебошад. росташро гӯед, сахтгир аст ё ин ки на? не, рақсро ба мо бо меҳрубонӣ нишон медиҳанд. мехоҳанд ки акунмон рақсро нағз аз худ кунем, рақс кунем. ирода мухторова иштирокчӣ дар жанри рақс аст. ӯ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 97 шаҳри ҳисор таҳсил мекунад. шуғли дӯстдоштааш ин рақсидан аст. аз ин рӯ ирода дар ансамбли рақсии назди маркази санъат ва иҷодиёти кӯдакон таҳти роҳбарии устодаш Баҳрулло Муродов тамрин мекунад. шабнам, шумо дар синфи чандум мехонед? шашум. мо хабар ёфтем ки шумо ҳамроҳи ирода дугонаи ҷонӣ ҳастед. ин дуруст аст ё не? бале, ман бо ирода дугонаи ҷонӣ ҳастем. хуб, дар як ансамбл рақс мекунед? бале. рақсҳоро якҷоя машқ мекунед ё ин ки шумо алоҳида, ирода алоҳида? не, якҷоя. якҷоя. рақсҳое ки имрӯз дар масалан лоиҳаи парвин иҷро мекунед чӣ? шумо якҷоя тайёр кардед? бале. хуб, шумо хубтар рақс мекунед ё ин ки ирода? росташро гӯед. ман. шумо равад ки ирода дар саҳна хуб рақс кунад? не. не?
پس این طور باشد بیاید رقص هر دوی شما رو در صحنه میبینیم. ин ҳунарманди наврас шабнам аслонова мебошад. шабнам низ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 97 шаҳри ҳисор таҳсил мекунад. шабнам рақсиданро бениҳоят меписандаду ҳангоми баромад намудан ӯ худро дар саҳна хеле озод эҳсос мекунад. ин духтараки бо ирода аз истеъдоди худ боварӣ дорад, ки дар шоу барномаи озмунии Парвин муваффақ мегардад. Иродаҷон, Шабнамҷон, ин аввалин бор шумо саҳна ба биромадитон. ин як ҷуръати калоне ки шумо саҳна ба биромадитон. ман мехоҳам ки шумо ба муваффақиятҳои калон орзу кунам. шумон ҳаме хел духтаракҳои базеб, тоҷик духтаракҳое ки зебогии саҳнаи тоҷика ба ҳамаи давлатҳои дига муаллифӣ мекунитон. зебогии моя, хушрӯгии моя, тоҷик духтарои моя. ман ҳарду шумона ҳунаратона дидам. ман мехоҳам ки бисёртар агар шумо ҳунарманди касбӣ шудан хоҳедон, раққоси касбӣ шудан хоҳедон, бисёртар бо муаллиматон, ин муаллиматон Баҳруллоҷон, ин ҳамкурси ман қатъи мо хондагӣ институт ба ҳунарманд аз ин кас бисёр ҳунарҳои шумо омӯхтанатон мумкин. устозатона бисёр талаб кунитон ки бисёр чизҳои шумо ба нишон тиянд, ҳаракатҳои базеба, баъд поҳои кати кор кунитон. вақте ки покати раққоса кор мекунад, вай раққоси касбӣ фақат покати кор мекунад. ман инҷа ба мехоҳам ки ҳарду шумоҳом ба овоз тиям. аммо Шабнамҷон бисёр ҳунараш боло будам ба ман баҳои худама Шабнамба метиям. Иродаҷон, ту хафа нашав. ту бо ҳаракат кун ки бо аз инам нақстар бо ту кор кунӣ. Шабнамҷон, ду инсаф мумкин шаҳр ба пойтахт ба конкурс ба бо иштирок кунӣ, дуюм давр ба ҳамон ба тайёрита бисёртар бо нақстар тайёр шав ки бо унҷа ба дигар ваҳос ҳаст. ҳамон ба ҳаракат кун ки нақс тайёрӣ бени бачаҷонам майлаш. ман баҳои худама Шабнамба метиям. ташаккури зиёд. тамошобинони азиз, шумо ҳам метавонед ба иштирокчиёни шоу барномаи озмунии Парвин тавассути SMS паёмакҳо овоз диҳед. таваҷҷӯҳ кунед ба тарзи дурусти равон намудани SMS паёмакҳо. барои ин ба сомонаи телевизиони Баҳористон ворид шуда, овози худро ба иштирокчии писандидаатон метавонед ирсол намоед. ҳар нафаре ки иштирокчии шоу барномаи озмунии Парвин аст, фикр мекунем ки бо қадамҳои устувор аллакай метавонад ки дар ҷодаи санъат роҳ ёбаду ба муваффақиятҳо ноил бигардад. чунки на ба ҳар як шахс муяссар мегардад ки дар чунин саҳнаи бузург байни мухлисону тамошобинони зиёд ҳунарнамоӣ намояду аз маҳорати худ дарак диҳад. мо ба ҳама иштирокчиёни ин озмун комёбӣ ва иқболи баландро таманно дорем. бинандагон ва мухлисони азиз, ин буд рӯзномаи навбатии даври аввали шоу барномаи озмунии Парвин. аз ҳунару маҳорати иштирокчиёни дигари лоиҳа шуморо дар рӯзномаҳои минбаъда огаҳ месозем. хушбахтӣ, фараҳу нишод ва хушҳолиҳои зиёд насибатон бод азизон. хайр, то боздид.